ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчананд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шавад, дар WhatsApp имо экранмуда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор ҳастад дитта опелои хечебегу нархҳои арзон, гурзавои газела суназӣ ки рӯӣ кардам, ҳастай опелои астраҷи дар кузофи караван, ваз нива ҳастад дӯстони азиз, ва дута яга ваз 2106 ҳастад ки бо нархҳои арзон, дута ваз 2106 нархҳои арзон ҳастай, дайво матиз бо нархи арзон, дайво некси ҳам ҳастад бо нархи 7000 сомонӣ ҳастад ва ваз 2102 ҳастад, инашам 7000 сомонӣ ҳастад нархҳои арзон. Баъд яга опел караван ва дигар намуди мошина ҳастад ки бо нархҳои арзон мо аз соҳибошон қабул кардем. хоб шумо агар ягон реклама бошад маромад рӯй кунед, реклама мекунед ва курси имрӯза бошад 121 сомонӣ ҳастад, наворасамек маромад рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза ҳастад дӯстон, гурзавои газела ҳастад ки сайстаниёи беҳтарин, соли бори 2008 сол, сӯзишфурӯш бензин, газ, авбиё мотори 4.6 инжектора, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соза балнош мега пачка. опшин газел хела ки даст як одамда гаштесай. нарша мега 37000 мега, каунтер дига муомила мекунем мега соҳибшон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. 2008 сол, ҳам газ, ҳам бензин, мотор 4.6 инжектор газелои дӯстони азиз, ҳамин сайстаниёи соза дар ноҳияи Қумсангир. якумаш рақамои тисел дасти, ахираш 3534 дасти ва дуюмашам рақамои тисел ахираш 7300 кор мекунад. кадометон ки мехарем бо каунтер дига муомилаи хуб мекунем мега срочно сум дар курай. дар комментария бисёр хоҳиш кардем газелои арзон, барои шумо газели арзон ба мо рӯй кардан, мо пешкаштон кардем. кадометон ки мехарем маромад занг занед. ва шумо агар шумо дар махали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира боша барои реклама кардан, маромад рақамамо дар аввали видео ҳаста, рӯй кунед, реклама мекунем. лайкро разанед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. опел хечебек ҳаст баъдрон ки сайстаниёи беҳтарин светои бутулка, инам хел свет. соли бори 1997 ҳаст ки сӯзишфурӯш газ, бензина, авбиё мотори 6 литри простой, коробкаш механика, ҳолати мошини баъдрон беҳтарин аст. мошин дӯстони азиз кондитсионер дорад, ду балони пешаш пачка, ду балони ақиба 80% ҳаст. мошин мега чашкор, задагӣ пуштагӣ умуман надорад дӯстони ва задни камера, монитор ва дигар чизо дорад. салон мега тоза кай мошин, опши дасти як одам гаштагай мошин мега чоткай бадай ҳама намуд комфорт дорад, дискои рамашка, балон пачка, кондитсионер ва дигар чизо, задни камера, монитор ва хеле чизо. нархи мошина мега 40000 мегем, нархи ахиронша мега дига арзон меша, беҳуда мега нороҳат накунем. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, яъне кӯйбештай ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, 40000 нархи ахиронша мега, беҳуда ғамати фақат харидории аниқ. якумаш рақамои WhatsApp ҳаст, ахираш 18 рақамои телефона тисела ва дуюмаш промои рақамои растия ки и хел кор мекунад. хоб ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошини фаҳмидан шумода, маромад занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳам. агар шумо мошин харид бошед, дар комментария монависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. аз шумо хоҳиш ки навори моро дар WhatsApp имотон парилисаж кунед ва лайкро разанед то охираш навора тамошош кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. опел астраҷи ҳаст баъдрон ки дар кузофи караванам хеле свето, мошин чотка. соли бори 1998 ҳаст ки сӯзишфурӯш газ, бензина, мотори 6 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мега чотка, краскаи мошин нав аст дӯстони азиз, балнош пачка, 4 электропакет, сиди салон дӯстони азиз ва люкам дорад. мошин чотка баъд чихолакҳои нав задагӣ ҳаст. 10 моҳи дига ҳуҷҷатам дорад дӯстони азиз, люк, электропакет, балон пачка, нав, краска. нархи мошина мега 50000 мегем, бо каунтера дига муомилаи хубам мега мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. якумаш рақамои мегафон дасти ахираш 44, дуюмаш рақамои билайн дасти ахираш 30 WhatsApp дорад. хоб оидаи мошин агар шумо ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар фаҳмидан дӯстони азиз, маромад шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам ва арзонам мекунам. краскаш нав кардагӣ аст, мошин баъдрон соза. метавонед ки бештара маълумотҳои пурра ва 100%-аша аз ҳамин рақамҳои то қасуми холия алиш палиш намешавад. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастишон, маромад мошин дар шаҳри Бухтар метавонед маълумотша гиред. навора бо диққат тамошо кунед ва лайкора занед.
мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. вазн нива саҳбадро ки мошине ки як даста гаштага срочна. вазн нива соли бори 1678 соли фурӯш бензин мотор 1.6 литра коробкаш механика сайстани мошин мега чотка мошин мега як даст гаштага то ҳозира. сон аз балонои мошин пачка навзадаги мега соҳибаш комплект балонош пачка ҳуҷҷатои мошин буштага сон азиз. хоб хай салоншам тозака мошин мега сода як даст гаштага ҳамаҷош мега 100% ҳамаш кор мекунад. мошин як даст гаштага мегад ҳамаҷош мега 100%. нарша мега 25000 мегем бо камтари дига муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ғарб ҷамоати қалаи сурхда. ғарб ҷамоати қалаи сурх ай 25 бо мега дар гонсо муомила мекунем. промои рақамои тисели ҳисоб шуда ки 24 соат кор мекунад. 25000 нархи арзон кадоми шумо ки мехарем маромат занг занед бештар маълумотои пурраша гирем бо муомила дорад. ва дӯстони азиз шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан боша маромат рӯй кунем реклама мекунем. лайкро разанед навора то охираш мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. опел хечбек аст баъдрон ки светои олучаги светои вишнови соли бори 1996 сӯи фурӯш газ бензин объем мотори 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 балон пачка хадавои кадагӣ краска нав мотор соз салоншам тозака чухолаку задаги аст. мошинча мегад чотка светои намхали вишнои олучаги светай срочна мегад сум дар кора мегад мефурӯшад бо нархи 31000 сомонӣ ки бо камтар мегад муомила мекунем. 31000 сомон аст бо муомила дорад то қасуми холӣ ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтар бо мегад муомила мекунем срочна сум дар кора. якумаш рақамои мегафон дасти ахираш 77 дуюмаш рақамои тисел ахираш 75 дасти ватсап дорад. кадоми шумо дам хали мошинчаи тозак ҳамин нархи арзон кати лозим бошад маромат занг занем бештар маълумота гирем. мошин агар хоҳем дидан мошин дар шаҳри бухтар рафта аз пеш бинем ва қачон муомила кунем. ҳад рақамошро кор мекунем рақамои дуюмашда ватсап дорад маромат. дӯстони азиз шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан боша маромат рӯй кунем реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкро занем фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед ва навори моро дар кадом сайт метавонед силкаша подлисаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. опел астра ф ки дар кузофи караван сон азиз светои асфални свет яъне хеле хали сиёҳакай соли бори 1998 сӯи фурӯш газ бензин мотори 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мегад газ бензинаш мегад кор мекунад 4 балон мегад навай мотор мегад соз хадавои дӯстони азиз дорад 100% мегад электропакет ва инчунин мегад кондитсионерам дорад. инам хеле маълумоту кондитсионер электропакет хадавои мотор соз ва балон мегад пачка инчунин ҳам газ ҳам бензин мегад ҳардаш 100% кор мекунад. нархи мошина мегад 32000 мегем бо муомила мегад камтар дига мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри туз 32000 муомила савдош дар назди капоти мошин. рақамои дастӣ ва рақамои ватсапшо кадом то ки мехарен занг занен бештар маълумоти пурраша гирен маромат. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. дайво матиз аст баъдрон ки светои золотисти соли бори 1998 сӯи фурӯш бензини холӣ объем мотори 1.3 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега як моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошин мега ай учёт снимат кардаги аст яъне ки синят кардаги аст номориш транзит масъала намехӯрад мега ҳамаҷош мега 100% мегад кор мега салоншо мега тозака обшим хай сода обшивка ва хали короша мега кардаги ва музика система музикаша мега созай краскаш нав. нархи мошина мега 16000 мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав 16000 сомон аст муомила савдош мегад дар назди капоти мошин. хоб мошин дар шаҳри нав астон азиз ин рақамошон дастӣ ва рақамои ватсапшон кадом то ки мехарем занг занем бештар маълумота гирем лайк азанед навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ваз 2110 аст баъдрон ки бисёр дар комментария хоҳиш кардан ки нархҳои арзонро монем на баъри шумо нархи арзон ваз 2110 хай камтар хеле сараб надорад метавонем ки ишахтон кунем. соли бори 2001 сол аст ки сӯи фурӯш бензин газа объем мотораш 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. назур на миёна хай бо расхо чахтон мепурсен инам хали сайстияна мошин хай камтар сарапина дорад мисол бо намедонам чӣ корша нагуфта фақат мегад фурӯши срочна бештар маълумота нагуфтям.
нархи мошина мега 7500 мега ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. кадоми шумо ки мехарен рақамошон ҳастай марама занг занен маълумотои пурра ва аниша аз худашон гирен то қад суми хӯля мега фақат одамони харидори аниқ мега дар ҳамин рақам метавонад занг занад. мегзарем ба наҳо мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастай ки Daewoo Nexi соли бори 6-1996 суи фурӯш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин суна азиз то 06/06/2024 аст. мошин тақрибан ки як 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад суна азиз. мошин мақсад ки дуд мекунам мега камтар ва суна азиз арзон мега мешавад. нархи мошин 7500 сомон. хай мошин кор дорад чихеле ки дар навор десен бамперош хай опшн як краска карем бо хубтаракай ҳуҷҷаташ доштай камтар бо дуд мекадай як каласаватай мумкинам хеле мекунен. нархи мошин 7500 сомони аст суна азиз. мақсад ки бо арзон мешавад мега хай ки намедонам чанд сом мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. беҳуда мега нороҳат накунед фақат одамони харидори аниқ марама. мегзарем ба даҳо мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастай дӯстон ВАЗ 2106 бояд ага арзонам ҳастай ғайра ин. хоб свети сафед ҳастай соли бори 6-1996 суна азиз суи фурӯш газ бензин мегад абиё мотори 1.6 литрай коробкаш механикай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега бучдагай 4 та балон мега навай светои сафед тоқа суми холӣ. нархи мошина мега 10000 мегем бо камтари дига муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе суна азиз. 10000 дар шаҳри Душанбе рақамои телефон аст мегафон фақат мега илтимос одамони харидори аниқ мега занг занен. хоб мошинча хай дар навор хуб метова кадомтон ки агар харидори аниқ ки бошен занг занен маълумотои пурра ва аниқша гирем фақат лайка фаромӯш накунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ бояд ага ВАЗ 2106 ҳастай баъдро ки светои сурхай нархи арзонай ва мегад одамони харидори аниқ мега одами коргаре мегад беҳуда мега нороҳат накунем. ВАЗ 2106 светои сурх соли бори 6-1988 суни азиз суи фурӯш бензини холӣ мотори 1.6 литра коробкаш механикай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега коробкаш содастай мотор со задни мо со суни азиз хай дига асталниша мегад тариқ телефон мегад мегем мошин хай камта ага кор дорад акихи нархои арзонда бекор намешавад. хоб як дискаш присет агаш дискои простоя нархи мошин ҳамагӣ 6000 сомони ҳастай бо хай қадихчон муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе мошин камтар кор дорад. хоб рақамҳои соҳиби телефон ҳастай илтимос мега беҳуда накунем мегад мошин хай камтар кордор нархи арзон одамони харидор марамат занг занен. агар шумо дам ягон реклама бошам марамат рӯи кунед реклама мекунем мошин хараб бошен дар комментар нависед мемонем азиз баҳри шумо. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.